салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. аз Барселона шурӯъ мекунем. пушти мушкилиҳои охир дар ба қайдгирии Дани Олмо ба сифати бозингари расмӣ, Барселона ҳафтаи гузашта дар ҷоми Испания муқобили дастаи Барбасро аз Лигаи чорум рақобат дошт. гап сар ин аст ки пеш аз бозии мазкур мухлисони дастаи Барбасро якҷо ба садои баланд дар кӯчаҳо ба сифати таҳқир суруде бо номи Дани Олмо дар куҷост месароиданд. ба ин васила онҳо мехостанд пеш аз бозӣ аз ҷиҳати равонӣ шогирдони Ханси Фликро ба қавле бероҳа кунанд. аммо онҳо ҳис накарданд ки ин амали онҳо баръакс каталониҳоро девона кард. дастаи онҳо дар ин рақобат бо ҳисоби 4-0 шикаст хӯрд ва Левандовски ба гуфти душманони Барса пир шуда дубл кард. масъалаи Дани Олмо бошад, билохира нашуд, аммо ҳоло як қадами дигар ҳаст. раҳбарияти бошгоҳ ин масъаларо тавассути суд ҳал карданянд. агар суд ҳам иҷозат надиҳад, пас ҳам Дани Олмо ва ҳам Пау Виктор то охири мавсим бозӣ карда наметавонанд. Дани Олмо мисле ки рӯзҳои охир муносибаташ бо раҳбарияти бошгоҳ бад шуда истодааст. ба ӯ ваъда дода буданд ки ин масъаларо ҳатман ҳал мекунанд. хулас ин мавсим ҳам мисле ки мавсими Барселона нест. худашон ба зур қадам мемонанд. боз ин Ла Лигаву суду прокурор дарди сари зиёдатӣ зам кардааст. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол метавонед ба телеграм-канале ки ман дар ҷои комментария закрепит кардаам даромада ба ссилкаи гузоштаи ман пахш намоед. онҷо шумо метавонед бо промокоди 1x Фирдавс 8000 сомони маблағ ба даст биёред. дирӯз пеш аз бозии дастаҳои Ливерпул ва Манчестер Юнайтед хабарҳо паҳн гардид ки рақобат бо сабаби бориши зиёди барф лағв мешавад. аммо баъдан наворҳое пайдо шуд ки онҷо собиқ футболбозон ва феълан таҳлилгарони шабакаи Sky Sport Гари Невил ва Ҷейми Каррагер барфҳоро тоза мекунанд ва бозӣ барпо мешавад. хулас ин хел бозиро ба фикрам баъди Эл Классикои 4-0 касе надида буд. ҳамон замоне ки Ҳарри Магуайр ба майдон баромад, ман ба худ гуфтам ки билохира ҳамин одам чӣ кореро вайрон мекунад. Маркус Решфорд бо сабаби гӯё ки беморӣ дар бозӣ набуд. хулас МЮ дар бозиҳои принсипиалӣ ба худ монанд нест. зури бад бозӣ мекунанд. аввалин голро дар ин дидор шогирдони Аморим заданд ва мерсисайдиҳо баъдан бо 2 гол ҷавоб гардониданд. дар асл рақобат баробар сипарӣ мешуд. ҳар ду тараф фурсатҳои зиёди голзанӣ доштанд. баъдан кор ҳамин хел шуд ки Манчестер Юнайтед ҳисобро баробар кард. акнун навбати Магуайр шуд. як партофти идеалӣ аз канори рост ва зарбазан Ҳарри Магуайр дар фосилаи наздик ва мавқеи озод. худатон оқибаташро ёбед ки Магуайр чӣ кор кард. агар зарбаи Магуайр гол мешуд, бовар кунед замину замон меларзид. Салоҳ дар ин рақобат аз пеналти гол зад ва 18-умин голи худро дар Премер-лигаи Англия истиқбол гирифт. ин мард ба сӯи туби тиллоӣ қадам мемонад то охирин маротиба бо пираҳани Ливерпул баландтарин ҷоизаи инфиродиро гирад, агар ба шарте асабҳои Гвардиола имсол вайрон нашавад. аз атрофиёни Криштиану Роналдуи нобиға хабарҳои нав пайдо шуданд. мегӯянд баъди анҷоми шартнома легенда ба пуррагӣ футболро хотима медиҳад. намурдему ҳамин гуна хабарҳоро фаҳмидем. аслан ҳамлагари бошгоҳи Саудии Ал-Наср барои тасмимгирии оиди ояндаи худ дар бошгоҳи Саудӣ шитоб намекунад. шартномаи футболбоз бо Ал-Наср то тобистони соли 2025 эътибор дорад. ҳоло дар мавриди тамдид гапу калоча нест, чун шайхҳо ҳарчанд дар пулдиҳӣ мушкилӣ надоранд, аммо ин футболбоз ба қавле аз ҳад нафси калон дорад ки метавонад ҳадди шайхҳоро ба фикр кардан водор созад. ба иттилои TM Talk бозингари португалӣ 3 варианти ояндаашро бо атрофиёнаш баррасӣ мекунад. идеяи аввал ин тамдиди шартнома бо Ал-Наср ва хоҳиш аз раҳбарияти даста барои пурқувват кардани ҳаят ба таври ҷиддӣ мебошад. ҳамчунин Роналду имкони бозгашт ба Португалияро баррасӣ мекунад ки онҷо дари чанде аз дастаҳо барои ӯ боз аст. варианти сеюми Криштиану хотима додани маснади варзишӣ мебошад ки дар ин вариант аз ҳама хоҳиши зиёдро худи Криштиану дорад. гӯем ки пир шудааст? Не, ҳоло қувват дорад. барои Криштиану бар ин атлет ҳоло сину соли 40-45 ягон нақш намебозад. ҳамавақт аз зиндагии Роналду ибрат бигиред, бурд мекунед. масалан Баҳруллои Ҳофизқишлоқӣ гапи ҳамин мардака гирифт, ина таги 90 дай, лекин мисли 18-солаҳо футбол тамошо мекунад.
реал ягона дастае аст ки барои манфиати бошгоҳ шуда ба касе раҳм надорад. ба онҳо фарқ надорад ки ту дар даста 450 гол задӣ ё 420 бор чемпион кардӣ. як рӯз хатогӣ кун, дари баромадро ба рӯят нишон медиҳанд. аз дохили бошгоҳ инсайдерҳо чунин хабар бароварданд ки раҳбарияти бошгоҳ ба Карло Анчелоти як маҳдудияти калон гузоштанд. онҳо гуфтанд ки агар ҳамин мавсим аз миёни Ла Лига ва Лигаи чемпионҳо якеашро ба хона наоранд, аз маснади сармураббигӣ ҷавоб медиҳанд. ҳатто номзад дар ин курсӣ тапа тайёр аст. инро пойгоҳи хабарии Релево расонаӣ кард. гуфта мешавад ки ҳарчанд реал дар мусобиқаи дохилӣ ва хориҷӣ хеле фаъол аст, аммо ба натиҷаҳо бинии Флорентино Перес андаке ҷин шудааст. онҳо Карло Анчелотиро ҳушдор доданд ки мақсади асосӣ дар ин мавсим ғолибият ё дар Ла Лига ва ё Лигаи чемпионҳо аст. ҷоми Испанияву дигар мусобиқаҳо ҳисоб карда намешаванд. ягона номзад барои иваз кардани Анчелоти феълан Хаби Алонсо аст ки соли гузашта бо Байер Ливеркузен афсона сохта буд. ана ҳамин хел дӯстон, Реал Мадрид мисли қаламфур аст. даромаданаш нағзу баромаданаш беҳад мушкил аст. пушти нокомиҳои охир дастаи Манчестер Сити дар равзанаи трансферӣ фаъол мешавад. Гвардиола ба футболбозе аз кишвари ҳамсояи мо чашм аъло кардааст. ҳимоятгари тими миллии Ӯзбекистон ва дастаи Ланс Абдуқодир Ҳусанов бо ҳунарнамоиҳои ҷолибаш таваҷҷӯҳи тими Манчестер Ситиро ба худ ҷалб кардааст. дар ин бора рӯзноманигор Фабрицио Романо хабар додааст. тибқи иттилои манбаъ, дастаи Манчестер Сити аллакай Абдуқодир Ҳусановро ба рӯйхати харидҳои эҳтимолии зимистонааш шомил кардааст. ҳимоятгари 21-солаи дастаи фаронсавии Ланс дар мавсими ҷорӣ бо бозии устувор ва сатҳи баланди ҳунарнамоӣ диққати як қатор дастаҳои топи аврупоиро низ ҷалб намудааст. ба муҳофизи марказии 20сола якчанд клубҳои беҳтарин таваҷҷӯҳ доранд, зеро ӯ яке аз истеъдодҳои беҳтарин дар мавқеи худ маҳсуб мешавад. трансфери зимистона кушодааст ва Манчестер Сити ба хубӣ аз ин огоҳ аст, афзудааст Фабрицио Романо. ёдовар мешавем ки Ҳусанов дар ҳайати мунтахаби Ӯзбекистон 18 бозӣ кардааст. Трансфермаркт арзиши ӯро 12 миллион евро арзёбӣ кардааст. ба футболбозони худӣ сахт нарасад, сатҳи ҳамсояи мо фарқ дорад. бачаҳои мо ба Ӯзбекистон мераванд, аз онҳо ба Манчестер Ситиву Ромаву дастаҳои дигари Аврупо. дастаи Милан пушти кашмакашиҳои охири Дани Олмо дар Барселона аз фурсат истифода бурда нест. Милан ба атрофиёни бозингар пешниҳод кардааст ки давоми мавсим дар дастаи мо бозӣ намояд. ин ҳам дар ҳоле аст ки Барселона то ҳол наметавонад бозингари тобистон харидаи худро расман ба қайд бигирад. эҳтимол меравад ки дар сурати манфӣ баромадани ҳалномаи судӣ Дани Олмо намехоҳад нимаи дуюми мавсимро бидуни бозӣ дар майдон паси сар намояд. дастаи Милан аз Серияи А Италия имрӯз расман пешниҳод кардааст ки Дани Олмо метавонад то тобистон дар дастаи мо бозӣ кунад. маблағи дақиқи пешниҳод гуфта нашудааст. фақат ҳамин ки агар Дани Олмо ва дастаи Барселона ба ин розӣ бошанд, пас он маблағ ба қавле маслиҳат карда мешавад. дар сурати ба қайд нагирифтани Олмо, ин бозингар метавонад то тобистон фаъолияти варзишиашро дар дигар ҷо идома бидиҳад. феълан фикр мекунам пешниҳоди беҳтарин аз Милан аст. на ҳар даста барои ними мавсим ба бозингарон пешниҳоди ҳамкорӣ мекунад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.